محترم депутатон, сафари навбатӣ мо ба Тоҷикистони офтобрӯя. И сафар рафта ҳамаи харора қабида якта ҳамаша кишта мехӯрем, баъд меоем Китай обратно. Тарам гулака проблема кади, а? Беги модар тагам ки сарша биза, кунша биза, сарша биза, кунша биза, сарша биза, кунша биза. Тамом гудак тузашид. Беги модари гудак дор тагам, дафиш ки найҷа. Саломат боши. Улица Шверника. Малиш какаум да. Я байди 10 секундата. Я байди. Ак муфиқи талабак. Бачаҳо хафа мешанак. Ака камол бародару ҷам муфиқи талаби хитан. Маки дар гӯшаи боми ту хушам меояд, сартарошоне ме. Тану тану пӯши сиёҳи хоҷа бигуфт ки манам устои ланги сартарош. ҳамчун маҳтоб нигорам ҷингилак мӯй дорӣ, ҳои чархо фалаке мара ба чархо бардӣ, сара поги затарош. Саломат. اگر یار می‌دوید من می‌کندم، اگر او می‌دیدد من می‌شکستم. دو تا خالی سیاه کدوم ماشینی من می‌دیدد من می‌کندم. هی نیلا اوه